Инчунин аз тарафи Вазорати энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон ба арӯсу домод ва хатнатӯи домодию арӯсӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда мешавад. Одилбеков Муин, муқим аз ҷамоати Қурбоншоҳ Гадоалиев. Акобиршозода Асил Восид аз ҷамоати Тусён. Аноятшоев Мероҷ аз ҷамоати деҳоти Сеш. Мародбек Усайнбек Шанбе аз ҷамоати деҳоти Барвоз. Амоятшоев Назришоҳ Рамзишоев аз ҷамоати Мирсаид Миршакар. Муборакшоев Салам Окимбекович аз ҷамоати деҳоти Рошқала. Барои тӯи арӯсиву домодӣ Рӯзадорова Нигора Рӯзадоровна арӯс, Мавлоназаров Мавлоназар Маҳмадсобирович домод аз ҷамоати деҳоти Сеж. Бекмамадов Гулмамад Хушвахшоевич домод, Қурбонмамадова Матлуба арӯс аз ҷамоати деҳоти Мирсаид Миршакар. Юсупов Мақсуд Шоҳболович домод, Бахтибекова Давлатбегим Сафаралиевна арӯс аз ҷамоати деҳоти Барвоз. Чӣ зебо, чӣ фараҳбахш ва чӣ самимист фазои Наврӯз. Наврӯз бо худ на танҳо баҳор, балки умед, меҳр, покӣ ва зиндагии нав меорад. Ҳар як оҳанги идона, ҳар як қадами рақсу шодӣ, ҳар як табассуми мардум аз омадани фасли сабз ва ҳаёми файзбор мужда медиҳад. Бигзор ин лаҳзаҳои идона ба қалбҳои шумо шодиву сурур, гармӣ ва умеди тоза бахшанд. Ба ин хотир шумоёнро ба тамошои барномаи рангину дилнишини фарҳангӣ даъват менамоем, ки саршор аз суруду тарона, рақсу шодӣ, ҳунару истеъдод ва таровати баҳорист. Марҳамат ба Наврӯзи Рошқала. Наврӯз кӯҳантарин ҷашни мардуми ориёнажод. Пайдоиши он ба замони ҳукмронии шоҳ Ҷамшед рост меояд. Ривоят мекунанд, ки дар замони ҳукмронии шоҳ Ҷамшед мардуми он баробар зиндагӣ мекарданд. Таърихи бар сари тахт нишастани шоҳ Ҷамшед низ ба рӯзи Наврӯз баробар меояд. Аз ин сабаб ворисони шоҳ Ҷамшед таърихан ин рӯзро ҳамчун Наврӯз ҷашн мегиранд. Нафаси тозаи Наврӯз муборак бошад. Нафаси тозаи Наврӯз муборак бошад. Чеҳраи поку дилафрӯз муборак бошад. Ҳама ҷо хуррамиву тозаҷавонӣ бинем. Ҷашни фархундаву фирӯз муборак бошад. Абуқосим Фирдавсӣ Наврӯзро чунин ёдовар шудааст. Ба Ҷамшед бар гавҳар афшонданд, мар он рӯзро рӯзи нав хонданд. Ҷаҳон анҷуман шуд бари тахти ӯй, аз он бар шуда фарраи бахти ӯй. Ба Наврӯзи нав шоҳи гетӣ фурӯз, бар он тахт биншаст фирӯз рӯз. Бузургон ба шодӣ биёростанд, маю ҷому ромишгарон хостанд. Чунин ҷашни фаррух аз он рӯзгор бимонда, аз он хусравон ёдгор. Эй мардуми шӯҳратманди диёр, эй зодагони насли бузурги ориёӣ, шодиёна диҳед, шодиёна. Имрӯз қувваи некӣ бар бадӣ ғолиб баромад, рӯзгори нав фаро расид. Хурсандӣ кунед, эй бузургманишон. Шукри Парвардигори бузург, шукри тахту тоҷи шоҳи адолатпарвар, мардумро ба муроду мақсад расонд. Рафтори нек, гуфтори нек ва кирдори некро шиор карда, дирафши ориёиро баланд бардошт. Ҳасан, ҳасан! Худованди некӣ ва некӯкорӣ, сарвари доно ва хирадманд баракати худро бар мо арзонӣ доштааст. Шоҳи муқтадир Ҷамшеди гаронмоя дидани раият омадааст. Зинда бод шукӯҳу ҷалоли шоҳ Ҷамшед! Зинда бод, зинда бод тоҷу тахт ва давлати шоҳ Ҷамшед, зинда бод!